салом дӯстон, як бор андеша намекардам ки бо тамоми дилу ҳастӣ мунтахаби Вьетнамро мухлисӣ мекунам. Чунин фикрро ҳар як мухлиси футболи меҳам ба ҳангоми тамошои бозии тимҳои олимпии Вьетнам ва Мянма аз сар гузаронд. Як бор фикр намекардам ки ин гапро мегӯям. Раҳмат ба ту, Вьетнам. Моро ба чунин ҳолат футболбозони ҷавони кишвар оварданд. Дар ниҳояти кор моро Вьетнам пуштсора карда ба чемпионати Осиё бурд. Имрӯз мо дар бораи ан ҳамин хабари хуш дар соли охир барои тоҷик гап мезанем ва аз рӯи ваъда ба рӯзи якуми бозиҳои Лигаи Чемпионҳо таваҷҷӯҳ мекунем. Даври чоруми Лигаи Чемпионҳо идома дорад ва рақобатҳои рӯзи дуюм моро бо якчанд топ рақобатҳо хурсанд хоҳад кард. Аз ҷумла Атлетико ба меҳмонии Ливерпул меравад. Лейпциг бошад пас аз шикаст дар Фаронса кӯшиш мекунад дар майдони худ аз ПСЖ қасди худро ситонад. Барои боз ҳам ҷолибтар кардани ин бозиҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. Он ҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар роҳед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди MG0777-ро фаромӯш насозед, зеро бо он шуморо то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Тими Олимпии Тоҷикистон дар бозиҳои интихобӣ яке аз 4 дастаҳои беҳтарини зинаи дуввум шуд. Соли 2022 дар кишвари Узбекистон тими Умеди кишвар ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Билохир як хабари хуш ба кошуноҳои мо расид. Баромадани дастаи мо ба Осиё чанд аммо дорад. Баъд аз бозӣ бар зидди дастаи Олимпии Эрон маълум шуд ки аз ҷиҳати тактикӣ мунтахаби Олимпии Тоҷикистон дар рақобат бо дастаҳои топ метавонад масдуду беамал монад. Аслан футбол дар кишварҳои гуногун то синни 18-19 солагӣ метавонад дар як сатҳ бошад. Барои ҳамин гана бар ин кишварҳо дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон то нимфиналҳо финалҳо мераванд. Гап сари тимҳои якачини калонтар меравад ки онҳо ба чӣ қодир хоҳанд буд. Сар карда аз овони 19 солагӣ мушкилиҳо оғоз мешаванд. Ин ҷо омилҳои зиёд нақш мебозанд ки асостаринашон чемпионати дохил мебошад. Бо як истиқлол мо дур намеравем. Набудани рақобатпазирӣ дар чемпионати дохилӣ боис ба нокомиҳо дар мусобиқаҳои берунӣ мешавад. Ҳамаи мо хуб дарк мекунем ки Эрон яке аз дастаҳои қавитарини Осиё ба ҳисоб меравад. ҳатман ки ҳайати олимпии ҳамзабонони мо ҳам пур аз футболбозони умедбахши эронӣ аст. маҳз дар рақобат бо чунин дастаҳо сатҳи асосии футболи меҳанро муайян кардан мумкин аст. рақибони ба монанди Непал бояд баъди бозӣ фаромӯш шаванд. Эрон бар ин дастаҳо нуқтаҳои заифро нишон медиҳад. Бо диду фаҳмиши худ мо чанд мавқеъро пешниҳод мекунем ки ислоҳ металабад. Якум дарвозабон то чемпионати Осиё сари ин масъала бояд ҷиддӣ андешида шавад. иштибоҳҳои Муҳриддин ва Шорух умед ва боварии мухлисонро зиёд накарданд. Дар хатти дифои марказ бозингари сатҳи Ваҳдат Ҳанонов лозим аст. Дар канори рости ҳимоя ба таври бояд шояд Манчер Сафаров аз уҳдаи кор баромада метавонад. Дар канори дигар футболбози хуб лозим мешавад. Кош сину соли Табрези Давлатмир аз 23 боло намерафт. Моро эҳсони панҷшанбе дӯсти қарин ва наздик дар хатти нимҳимояи марказ ҳатман лозим аст. Футболбозони нимҳимояи дифоиро дар Тоҷикистон бояд ба китоби сурх пайдо кард. Онҳо хело нодир ва ёфтнашавандаанд. Бо зориву тавалло ва умед ба дигарон ба чемпионати Осиё баромадем. Ин аввалин иштироки миллипӯшони то 23 солаи мо дар мусобиқаи фароқоравӣ мебошад. вазифаи аввалиндараҷа шармандаву сархам нашудан аст. Агар минимумро иҷро кунем, баъд сари максимум ҳам андешидан лозим мешавад. Ба ҳар ҳол кам дастаҳои дар аввалин иштироки худ бо натиҷаҳои осмонӣ бармегарданд. Оид ба шансҳои баромадану набаромадан аз гурӯҳ метавон пас аз маросими қуръакашӣ ҳарф зад. аз байни ҳамаи андешаҳое ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ баъд аз баромадан ҳолати кунунии тими Умеди кишварро мефаҳмонад, ин дастаи мо танҳо барои алов андохтан дар дили мухлисон аст, дигар ҳеҷ чиз не. шумо чӣ фикр доред дӯстон? Дар даври чоруми рақобатҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо 8 бозӣ дар 4 гурӯҳ баргузор шуданд. Аз байни ҳамаи бозиҳо рақобати дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Аталанта диққати бештарро ҷалб мекард. бозии мазкур дар шаҳри Бергамо сурат гирифт. аввалин маротиба Криштиану Роналдо баъд аз иваз кардани Серия А ба Премер Лигаи Англия меҳмони Италия шуд. ҳамлагари португалӣ қабл аз бозӣ гуфта буд ки рақобат бо Аталанта ҳамеша душвор аст. ҳақ ба ҷониби ӯ буд. ин дидор барои МЮ хеле мушкил ҷараён гирифт. пеш аз ҳама Йосип Иличич аз паси Сапата тӯбро ба дарвозаи Дехея равон кард. гуфтан ба маврид аст ки Сулшер дар ин дидор аз схемаи 3-4-2-1 истифода кард ки қаблан дар бозӣ бо Тоттенхем тактика ба ҳамин монанд Манчестерҳоро ғолиб гардонд. вале бо сабаби осеб бардоштани Варан мутахассиси норвегӣ аз ин модул даст кашид. бо баромадани Гринвуд ба майдон дар дақиқаи 38 МЮ ба 4-2-3-1 гузашт. Роналдо дар дақиқаи 45 ҳисобро баробар карда шумораи голҳои худро дар МЮ бо Сулшер баробар кард. 126 гол. дар оғози нимаи дуввум Гасперини худро мураббӣ
мураббии курдон нишон дод. ӯ дар маркази майдон нафаси Фернандешро ба пуррагӣ буғӣ кард. иваз кардани нимҳимоятгари португалӣ гувоҳи он аст ки Гасперини ба мақсади худ расид. дар қисми дуввуми дидор Сапата бергамиҳоро пешсаф намуд. то дақиқаҳои охир ҳисоб ба фоидаи Аталанта ҷараён дошт, аммо дар дақиқаи 90 Криштиану як голи дигар ба ҳадаф расонда як имтиёзро ба Манчестер Юнайтед овард. дар бозии дигари ин гурӯҳ Виллареал бар Young Boys дастболо шуд. Манчестер Юнайтед ва Виллареал дар ҳисобашон ҳафтголӣ дошта дастаи шаҳри Манчестер бо шарофати ғалаба дар бозии байниҳамӣ дар зинаи якум қарор дорад. Виллареал дуввум, Аталанта сеюм ва Young Boys чоруми гурӯҳи F шуданд. дар гурӯҳи Е дастаи Бавария дар майдони худ бар Бенфика раҳм накард. шогирдони Нагелсман бо ҳисоби 5-2 дастболо шуданд. хетрики Левандовски ва голҳои Санео Гнабри мюнхениҳоро пеш аз муҳлат ба плей-офф бароварданд. 4 бозӣ 4 ғалаба. Барса дар Украина бо шарофати ягона голи Ансу Фати аввалин пирӯзиро баъд аз рафтани Куман ба даст овард. зинаи дуввуми гурӯҳи Еро гирифт. Бенфика ва Динамо Киев дар зинаҳои баъдӣ қарор гирифтанд. дар гурӯҳи Ҷ ки дастаҳои Севилия, Лил, Волсбург ва Залцбург шомили онанд, ҳар дуи бозӣ бо натиҷаи 2-1 ба анҷом расиданд. Лил дар сафар бар Севилия ва Волсбург дар майдони худ Залцбургро мағлуб карданд. дар ин гурӯҳ то ҳол ҳеҷ чиз маълум нест. Залцбург бо 7 хол дар зинаи аввал қарор дошта, дастаҳои Лил ва Волсбург бо 5 холи 2 зинаи навбатиро гирифтанд. Севилия ки аз оғоз фаворити ин гурӯҳ дониста мешуд, танҳо 3 имтиёз дошта дар зинаи охири гурӯҳ қарор дорад. дар баробари Бавария як дастаи дигар ҳам дишаб рӯйхати даври плей-оффи Лигаи Чемпионҳоро ба даст овард. ин клуби Ювентус аст ки дар Лигаи Қаҳрамонон шер асту дар серияи А майдон ғариб. рақиби онҳо Зенит бошад, баръакс дар чемпионати худ шеру дар Лигаи Чемпионҳо гурба мебошад. ҳисоби 4-2 туриниҳоро ба плей-оффи мусобиқа бурд. дар ду даври охирин Ювентус метавонад танҳо барои нигоҳ доштани зинаи якум бозӣ кунад. дар бозии дигари гурӯҳи H дастаи Челси дар сафар Малмеро шикаст дода баромаданашро ба плей-офф хеле наздик кард. мусовӣ бо Юве дар даври панҷум лондониҳоро ба қисмати баҳории мусобиқа мебарад. имшаб моро чанд бозии дигар дар Лигаи Чемпионҳо интизоранд ки дар натиҷаи онҳо боз шоҳиди чанд воқеиёти таърихӣ мешавем. дӯстон, ин буд ду мавзӯе ки имрӯз мо ба он таваҷҷӯҳ кардем. дар ду канали дигарамон ҳам видеои нав мебароянд. мухлисони Барса чун ҳар вақта имкон доранд дар бораи ҳар як бозии баргузор кардаи клуб маълумоти пурра гиранд. мо канали 11 бозингарро ҳам пеш мебарем, мисли аввала бо хабарҳои тару тоза. баъд аз бозии имшаба корҳои аҷибу ғариб шуданд ки онро фақат дар 11 бозингар пайгирӣ карда метавонед. аз видеои мо бехабар намонед. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.